ассалому алайкум тамошобинони азиз. Мехоҳам ки анами канали модари 8 кӯдакара як бори дига хоҳиш мекунам ки дастгирӣ кунен. якчанд бор ма барои шумо муаррифӣ кардагим, якчанд наворҳои беҳтарин кардагим. Кадоме мехоҳад дар бораи пасоб якчанд комментария шудагӣ буд ки будонен гап занен. Ба тамоми саволҳои шумо анами апаҷон ҷавоб метиҳад, барое ки якчанд сари сол шуди апаҷони мо дар ҳамин Россия зиндагонӣ мекунанд. 8 фарзанд доранд. Чихеле медонед 4таш бигем дедон гирифтагианд, 4та кӯдаки ырыста тарбия мекунанд. Бешаку шубҳа ба фикр ақидаҳои ма занаки биҳиштияй иншоаллоҳ ки дар оянда бо ҳамаша ба қонуқоидаш мекунанд, нишонтон метия ҳамаша видеоҳош бигем ба тамом бигем ба маънияй мотиватсиони як чиз не як чиз барои худтона мегирен, дар ҳавлӣ зиндагӣ мекунанд бо кори ҳавлӣ. ссилкаи каналша дар якум комментария закрепид мекунам тамошобинони азиз. И реклама нест, и просто дастгирия ва мехоҳам ки шуморам дастгирӣ кунед. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Ина видео дар дарини лесам. Дина мо гӯспандамона гум кардем. Ирӯз баъди бомдод биромадем кофтанӣ. Шав то соати 11 шав кофтем наёфтем. Чихеле ки медонӣ аллакай рӯзо калта шуда. Ҳеҷ чира на успед намекунӣ. Да бостига баъди обед таро шудем шуна. дер ҳуйшон кардем, да соат 7:30 бегоҳ буд ҳуй кардем, наомадан. Кумо кофтестем. шавҳарам дига тараф рафтагиана, ма дига тараф. Мадам байни лесам. алафо тамом шуда, инҷа ҳама дарахтои шикастагӣ ки тақдир насиб. Ягонташ дар сарам бизана. Автовак ина навак как биромад. ҳоли ҳеҷ чира наёфтам. рафтестам ки таваккал ба худо ҳамс намедонам кадом тараф бирам, чӣ кор кунам. ҳам тараф тестам. нигаҳ кардам. тамошобинони азиз, ҳазор раҳмати калон ки барои муҳаммадҷон бисёр дуоҳои хуб карде. ма иншоаллоҳ ки чизое ки бар навистен, мақсад маз нависте, чизое ки нависте, ман иншоаллоҳ рафта мехарам. ва як апаҷон дига нависте ки бачаҷонам дар балниса ҳай оператсия дорад. биё тамошобинони азиз, ҳама каса дар ҳаққиша дуо кунем ки худованд анам бачаҷона, на танҳо ҳам бачаҷона, ҳамаи фарзандаи кадоме ки касалу бемор ҳастай, худованд худо шифои комила ато бигардонад. ва барои чулкие ки барои поча навистагӣ буден, ман ҳатман ай духтур гузаштагӣ будам, як сол пеш бигем узӣ кардагӣ будам ба назначени духтур. мақсад ман рафта харида будам, ҳатманаш меам духтур равем, баравен ай аптека харем. ина леса ма биромадам, хулоса инаҷа раҳ шид. бо ислесай намедонам кадом тарафа биковум. нестан ҳамиси давида будан, ҳамиси омадам нестан. худой как пайдо шавад. ай дига тарафи лес диромадам. тамошобина исо алафои қоқшудагӣ ҳар қадар қин рафтанаш камтар. дастом хурушид. нестан. агар наёфтимшон ҳамта рост мерам, шояд ки ай пишти хона биром. рафтан мегирам. نیفتم شنه
тамошобинони азиз, шавҳарам айдига тарафи лес бигем гӯспандора ёфтай видео накардаем, хай сурат гирифтай бурдай да пода спурдайшона. Пода далави об будай, намедонам гӯспандора тай кадом дарахте, мега хайма зада хоб будан. Амҷа ёфтай пеш када бурдай да пода споридай. дӯстони азиз, дар иҷа хона меҳмон омадистай, шавҳарам камтар харид када овардан. Бигем янгам қайдихтатун омадестиян иҷа тайёрӣ ба меҳмоно бо ҳамин рӯз омада я ҳафта пеш я зана ки ҳамсоям тор заказ кадаги буд бо омада да ҳамин рӯз суғурӣ шудай. Хай коржикоша мидови тор заказ кадаги буд, коржикоша тез пухтама ва аз қафои тайёрӣ хеле ки медонен аис хона тӯзакунӣ руфтан сад накунӣ кӯдакои майда ҷазир мекунан ва аис авқоткунӣ. тамошобино у биринҷим тамом шид. шавҳарам аи биринҷ 5 кило овардиян ки кӯбин чихе боша биринҷи хушрӯ боша ба бисёртар бигирем. И биринҷи тоҷикистония ба фикрам сангам дора. аз як косачаша авқот мекунам ҷудо када сангоша. дӯстони азизи на меҳмонои ман омадан, ман авқота кашидам бигем дастархона партофтум. хай ба ҳар ҳол хидиян неким ош аҷоибот биринҷи хушрӯ дай фасон омад. ина тамошобинони азиз, коржикои пухтагим 7 дона шуд, ба 7 дона тухм тайёр кардам. Ба ма ба орт мекунам шона. Кадамида ки мақсад интересни боша да канали ман ҳастай. Мидови торт ай саршавиш то охирша. Фақат ҳамин рецепти тортай марҳамат ромада тамошо кунед. дӯстони азиз, ина иҷада торта бигем украшени кадестам. сливки наёфтум рости гап аю занаке ки ҳама вақт 5 мегирифтум. чанд қа телефонош куштагӣ буд. баъд сливкиёшам қимат кадай. хай ба ҳар ҳол 5 заказ кардам. ҳоли намедонам кай мебиёра, чӣ хел мегирам. ба просто ҳамхе глазур қати бигем, ҳамхе болоша бигем хай мешава хушрӯ омад. ба ҳар ҳол хай ҳамхе вай кадестам, гул мондестам. баъд вай ами рӯзи мавлуди бигем ди раждени бачаш будай. гуфт ки як рақами 6 ки барои ҳамин қадар ҷаҳози инамигирдакоша камак ки ба глазур ором метиму баъдамо байнаш я рақами 6 мекунам. ҳоли намедонам ки пулш чанд сум мешавад, лекин вай нестай. гуфтум ина тамошобино торта тайёр кардам. ина ҳозир ба сарш омадан. кӯдакшон воса 6 сола мешидай. хамхе пасибки каси оро додем. торти мидови медонем ки мидови ба маза торти асалин. бо хабар мекунам ки чанд сум дод. лекин ҳар вақте ки тор заказ мегирифтам маҳсулота худчон меовардан. адаиҷа боша ма ҳамаша худм кардам.